баъзе инсонҳо ҳамин хеле хислат доранд, ки ҳамин ки насиҳаташ ки кардӣ ба дунболи айбҳову хатоҳои ту мешавад. кӯшиш мекунад ки як айби туро биёваву дар сари ту бикаша, ки ина ту мара насиҳат мекуниву дар фалон ҷо ту худат ина хеле коро кардагӣ ҳастӣ. хуб, албатта фаромӯш накунед ки ягон насиҳатгару даъватгар бехатову бегуноҳ нест, яъне ягон инсон бегуноҳу бехато нест. ба ғайр аз паёмбарон ва малоикаҳо ҳар инсоне метавонад хато бикунад, аз ӯ гуноҳ содир мешавад. яке аз бузургои салаф мефармояд, мега ман ҳар касеро ки насиҳат мекардам ба дунболи айбҳову хатоҳои ман мешид, кӯшиш мекард ки як айбу як хатои маро биёваву дар сарам бикаша. пас ин хислати инсонҳои ҳастае ки масалан дарк намекунад ки инсоне ки туро насиҳат мекунад ба хотири хайрхоҳӣ туро насиҳат мекунад.